мехоҳед даромади иловагӣ дошта бошед. модарон ва хоҳарони хонашин, пас ба командаи либостеве ки занҳои бомақсаданд ҳамроҳ шавед. то ба директорӣ мебарем, мерасонем, ёрдам метем, рекламаи бесум, поддержка, ҳама чиз ай тарафи мо, фақат кор ай тарафи шумо. одамое ки ба мақсаданд фақат ҳамо мода нависен, номеромон дар рӯи экран. ҳамин корда фақат занако шуморо ёд метаванд. Занако қаде занако кор мекунанд. салому алейкум ба ҳамаи одамое ки моро тамошо мекунанд. ина мо абайёи туркӣ ёфтем. базеб базеб сетои рӯшан се расветка ай дорад, бо инаи моделшам ҳастанд. нархи наво 350 сомонӣ. яъне гӯкан вишифкои фасон задагӣ, пеши барозаш, пеши барш ҳамаш фасонак задагӣ, чизи сафа оригинал туркӣ. 5 намуд расветка дорад. 1 2 3 4 5 намуд расветка дорад. вишифка задагӣ на модели фасонаш 350 сомонӣ. 350 сомонӣ. яъне гӯкан базебак фасонак задагӣ. пеши баршам ихе муҳрадорам ҳастанд, бе муҳрашам ҳастанд. я пешбаринеш муҳра надорад, кнопка дорад, чиз замокай. пеши барш полнеҳӯй меша. размеро аз 42 то 52 туркӣ ҳаста. размерои калон ана ина ёша нигоҳ кунед. ина ё 350-400 сомона ҳастанд. бита ахираш 400 сомона, ина 380 350. ина модели фасон ҳастанд. любой ҷое доставка мекунем. Россия Тоҷикистон бе проблема доставка мешавад. ина шумо метавонед бинед. акаҷон як дона мети кам даст пешамонаш. ина нигоҳ кунед. базеби фасон ҳастанд. пеши барош нехе муҳра задагӣ то тарафдагӣ, остинош нехе фасонак чизаги муҳра задагӣ. вишифкай ака вишифкай бори туркӣ оригинал 380 сомон 350 мешавад. любой ҷо доставка мекунем ёра. хулоси гап ина хеле ҳастанд. бо ина ёш 300 сомониян. нигоҳ кунед. базебако спортивни абайёи спортивни сабук ки мақсад дар гарми ҳам мепӯшем, салқинак мегардем, соф гарм намегирад. базебо фасоно ина ёша бинед. ёшам ҳам нарха ака. ина нигоҳ кунед. базебои фасон. пеши барш полни нехе дароз задагӣ. хушрак расветкошам бисёр. ина нигоҳ кунед. диги моделш дигатар не ки ё ҳама размер ҳаста. ҳамаи размер дорем, ҳамаи чизош ҳаст. ина нигоҳ кунед. чиқар хушрӯ, чиқар базебан. ё любой ҷо доставка мекунем. Россия Тоҷикистон бе проблема доставка мешавад. ина нигоҳ кунед. чиқар базеби фасонан. пеши бараш пол нехе задагӣ. размерои туркӣ ай 42 то 52 то 60 пушои калон мешавад. тамом. хулоси гап нем хеле хайна ёша распродажа 100 сомона кардаган. касе дар кор боша я сухан кунед ё на хеле кожинкои калта хес созан. нигоҳ кунед. фасонак задагӣ. не пеши барда хелеош ҳастанд. бахса распродажа қати 100 сомонӣ. любой ҷо доставка мешавад. ина нигоҳ кунед. брижа қатяна ёш брижа қатян. ёрам распродажа даяка 100 сомонӣ ба брижания спортивкои фасон. се намуд расветка дорад. чиқа базебан. опуштикиш нехе сиёҳа мевардор ишонтамета. нехе сиёҳа задагӣ базеби фасон. ана бо ҳастанд нехелиё. ёшам спортивни. нарх 380 350 мешавад. мақсад нархи оптом любой ҷо доставка мекунем. туркӣ оригинал. наметавонед ҳамира бинед дар любой ҷо. 1000% оригинал. ина моделош тамоми ҷо доставка мешавад. Россия Тоҷикистон доставка мекунем. ина моделои нехелиё ҳастанд. пушти пешиш нехе бинед муҳра задагӣ 100% хушрӯ кардагӣ. любой ҷо доставка мекунем. хулоси гап нем хеле маъқули дилтон скриншот карда равон кунед. ай боро любой ҷо доставка мекунем. Россия Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. ина муҳрои пешона бинед чиқа базебан. ина базебак любой ҷо доставка мешавад.